салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангурӯ ва боғ. имрӯз 7 марти соли 2024 мебошад. қарор дорам дар боғи худам деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзо ва як ҳолатро ба шумо нишон медиҳам, ҳолати бисёр тааҷҷубовар. ҳамин пайвандро ки мебинед, ин ман хатогӣ кардам, ачки надоштам, бе ачки пайванд кардам. ҳамин пайванди болои мебинед, ҳамин нокай, ҳамин навдаи нок аст, мешиносед? Ман навдаи нок, тагаш гелос, нокро дар гелос пайванд кардам. Ман кушода шуд аст. аҷоибот. агар худо ҳаминро халқ кунад, мо намедонам ин кашфиёт мешад ё чӣ мешад ки нок дар гелос пайванд шуд. бинед, агар ки отторжение натиҳад, мобайни як солда гирифта напартояд, ин буғум хоб буд, бедор шуд. Мана бинед, нокро мешиносед? Ин нок аст, маълум аст, ин гелос аст. Мана бинед, нок. Ха маълум аст, нок мана. Танаи нок холча мешавад. акун намедонам чӣ мешавад. хай, худо нигаҳбони мо бошад.